ба фикри шахсии ман журналистон бояд масъалаҳои доғи рӯз, мисол масъалаҳои ҷудошавии оилаҳои ҷавон, масъалаҳои ВИЧ/СПИД, масъалаҳои бемории нашъамандӣ ки дар байни ҷавонон аввал ин реша ронда истодааст, масъалаҳои ҷудошавии оилаҳои ҷавон ки онҳо қариб ки ҳамарӯза дар ҳамаи масъалаҳои гуногун ва ҷой дода шудааст, бисёр мехостем ки ҳамин чизҳоро ҳаллу фасл менамуданд. ин бисёр ҷоиз буд. дар бораи рушди иқтисоди Тоҷикистон дар кадом соҳаҳо мо нағз рушд ёфта истодем, бо кадом камудиҳо ҳаст, дар ҳамон камудиҳо нигоҳ карда ҳамон камудиҳо ислоҳ карда рушд ёфтан ба фикри ман ки бисёртар ҳамин масъала ба ҷидди аҳамияти агар хеле хуб мешуд. Журналистҳо бояд бинанд ки масъалаҳои мана бисёр бачаҳо дар Россия гаштанд, аҳволашон чӣ хел кор кардаистанд. Масъалаи мана масалан гӯем ки депортация чӣ хел шудааст. ҳамин хел корҳоро як бинад бо хубтар мешуд. Якум ки суҳбат кунанд халқати камбудиёи халқа фаҳманд, дигоша фаҳманд, ободию зебоии дунёро ҳар кас кадесай. ҳар кас ҳам муяссар намешавад ин кора кардан, лекин қати халқ суҳбат кардану халқа дилша фаҳмидан ин бисёр ниҳат хуб мешавад. Бисёртар дар мавзӯъҳои либоспӯшӣ ҷавонон, калонсолон, тарзи нигоҳдории шаҳрдорӣ, чӣ хел ки тоза нигоҳ доранд, озода, ин қадар шаҳри мо зебою дилкаш гардидааст, ҳамна нағз нигоҳ доштанд. Бештар масоили иҷтимоӣ, масоили баҳсҳои сиёсӣ чандон зарурат надорад дар мо. бештар дар масоили иҷтимоӣ, масоили камбудиҳои ҷомеа, фаъолияти вазоратхонаҳо, чаро масалан дастурҳои пешвои миллат аз ҷониби вазоратҳо иҷро карда намешаванд. бештар дар бораи ин ва ман мехостам бипурсам ки мисол худи вазоратҳое ки масъул мешаванд, масъули бартарафкунии ин он камбудӣ ҳастанд, чаро масалан дар бартараф кардани камбудиҳо коҳилӣ мекунанд. бештар мехостем ки журналистҳо бо вазоратхонаҳо, бо вазирҳо иртиботҳои наздиктар дошта бошанд.